Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созаин хубен. Боз мағозаи зарм омадагем дӯстони азиз, сарафанчикои новинкаи фасон аз синфи 1 то синфи 4 нигоҳ кунед. Качествои дараҷаи олия бовар мекунед дӯстони азиз. Ман шахсан худам фақат аз мағозаи зарм либосои шиколни харидорӣ мекунам. Имсолам нақшам дар ҳамин ҷай дӯстони азиз. Ира бинен шанелка новинка духтаракои хушрӯ. Размеракотон ҳаст, доставка хоҳем, доставка низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. Аз наздик дидан хоҳем бозори Корвон, тарафи Чило бозор 12 мағозаи зарм дар подвал қарор дорад. Ина мучан фасонак. Ина бинен чиқадр чизакои необычни овардия. Ина озорои нав, нарх наво бе ҳад дастрас. Ин серинг шамбирен дӯстони азиз чиқа хушрӯай. Аҷоибот бовар кунен. Моделои нави 2025. Моделои нави 2025 моҳи июл мана. Бозор миёем мегем ки тобистона гудакора харем, баъд ҳамин чизоро мебинем, обязательно мо харидор мешавем, ба хотире ки баъзеамон ҳар вақт бозор омада наметонем. Анами жикатакое мегирем дӯстони азиз, охири моҳи сентябр борони сар мешавад, шамолако барои бачаакомон ҳамақа хушрӯай чанде ки бугӯй аз синфи 1 то синфи 6-7 размер дорад духтаракои хушрӯ. Качество бомба ягон чи намешавад, патушки намекунад дӯстони азиз. 5-6 ранг дорад. хулоса метонем бин аз мағозаи зарм школе ки харидорӣ кардед, ҳатман аз амин жигечо харидорӣ кара барои школни бачаҳотон барои моҳи сентябру ахиро шуда бумонен. Моҳози буда ҳавосанҷак шудагем, охири моҳи сентябра боронӣ кардем дӯстони азиз. Суруға бозори Корвон, тарафи Чило бозор, мағозаи зарм дар подвал қарор дорад, 12 дарвоза. Дӯстони азиз, имрӯз ҳам 29 июлда мағозаи зарм бори новинка даромад. Хостам пешниҳоди шумо кунам, нигоҳ кунен. Ира бинен остинакош вапше необычный. Май фатача навор доштам. Озира дидам шахсан худамда беҳади бад махол шуд. Аз синфи 1 то синфи 4 размер дорад дӯстони азиз. Ина каса дар кора марҳамат. Баъд анаи моделшам модели нава ина бинен бабичка дорад дӯстони азиз. Аҷоибота буда тана вапше вау ска дӯстони азиз. Марҳамат не каса да моделои нави 2025 дар кора. Остинакошон нехали необычный духтагиай. Метонем бин аз мағозаи зарм харидорӣ кунед. 12 дарвоза мағоза дар подвал қарор дорад. Подписчикои азиз, бисёриатон куртаҳои варадники сиёҳдор мепурсиден. мувофиқи талаби шумо аз мағозаи зарм ба навор мегирем. Ина варадники сиёҳ, чизе ки мехостен иминои ҳамура ба навор гирифтаестем духтарако. Размери аз синфи 1 то синфи 7, 8, 9 доран размер духтаро. Баъд остин калта, остин дароз рубашка доран дӯстони азиз. Ба хоҳед агар тугмаш намоён набошад, ина тугмаш намоён нест, не хеле най. Тугма намоёншам нест, ҳамчунин мағозаи зарм дар наличӣ доранд. Ина куртаҳои остин калта духтарако нигоҳ кунед. Аз синфи 1 то синфи 7, 8 нарх наво беҳади бад аст. Суруға бозори Корвон, тарафи Чило бозор, 12 дарвоза мағозаи зарм дар подвал қарор дорад. Дӯстони азиз, баъд материалои лион шам омадай, ина мехом пешниҳоди шумо кунам. Ваяй сети оби меган, чихе меган, тагш я аҷоиб светакай лионай. Лион намиқа хуби дорад дӯстони азиз ки арақчинай. бовар мекунед чихе кӯдак роҳат мекуна. ҳатман омада аз ино низ харидорӣ кунед. пахтагишам ҳаст духтарако, лионшам ҳаст, чанд намуд ҳаста дӯстони азиз. Дӯстони азиз, мағозаи зарм бозам рубашкои новинкаи сангои дошти ки фасони бабичкадор овардай. Размери чанд та чандай гуфтем? Аз синфи 1 то синфи 5, 6, 7 размер меёвем дар умум. Хулоса дӯстони азиз, бори новинкаи на кас дар кораи марҳамат метонен дар омада заказ кунен. Дӯстони азиз, нархи дона 65 сомон, каси 10 та зиёд мегирад, бояд арзон мекунан. Модели нав гуфтем, модели нави алло мегуфтиан дӯстони азиз, сангакои дошти ки фасонак дора мана. Набинен чиқа хушрӯ. Баъд материалошона материалои молоима ки хеле арақчин барои кӯдако роҳатиай. Ира мешаспанс на зиёда аз 100 намудай дӯстони азиз, ҳамаша дона ба дона нишон дода наметонем. Метонем баъд биён аз наздик дида харидорӣ кунем. Вибур даҷа бисёри ленточка 1001 намуд, хайба куртои чилисмашонам наличида ҳаст дӯстони азиз. Марҳамат бозори Корвон, тарафи Чило бозор, мағозаи зарм дар подвал қарор дорад. Салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Бозам мағозаи зарм омадагем, новинкаҳо омадагиай. Қай хушрӯ чанд сом? 50 сом? 50 сом. Ва бешухи 50 сомон. Иқа арзон дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Бо гайсту қати хича адели фурӯхта намешавад, а? Гайсру комплект дай. Ина мо сар кардем. Мағозаи зарм аксия хиша сар кард. Дӯстони азиз, ира бинед. Школни аксия, марамат. Биёин ина. Суруға бозори Корвон, тарафи Чило бозор, 12 дарвоза мағозаи зарм дар подвал қарор дорад. 50 сомон дӯстони азиз, нарх наво беҳади бад дастрас. Гасти ки ваша дем бо ҷор нависаги вапше багати бад. Ира бинен. Ай чанд сола то чанд сола?
зарб нуқта кит нуқта тиҷи. Бале. 50 сомона ай синф як то синфои 4-5 мешавад. танҳо барои мағозаи зарм, барои подписчикои зарм, барои канали мо аввал, баъд подписчикои ӯ. Мақсад ки шумо дар канали мо обуна шудагин, духтарако. Ина мо сарш кадем. Мешава ина. 50 сомон бовар мекунем. Солшо намегӯен ай чанд сол? Синф як то синф 5. аз синфи 1 то синфи 5. акои хушро наскиои ангела нигоҳ кунед духтаро аҷоибот хушрой нархи ҳамио 25 сомон буд медонед на ҳозир дар мағозаи зарм бошад 10 сомон шудаге бовар кунед гӯё ки бесум. Суруға бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза магазинои шаги дар подвалай мағозаи зарм дӯстони азиз намеҳамаш 10 сомон ёзиё ай чанд сол то чанд сола боша барои мактабхона барои мактабхона ҳам малочин дорад ҳам сабсафед дорад иём 10 сум я иём 10 сум я бинед духтаро хушру 10 сомонан бовар мек иёш гольфи боше наски наски бидиан дӯстони азиз бачагоноям 10 сомон то анамиҷара то анамиҷа дӯстони азиз 10 сомон ай бовар мекунен ҳам хушручай ҳам нархошон миён вая нармайне ҳами дигар качествоошон зурай 5 сомон иёш дӯстони азиз ира бинед 5 сомон бовар мекунен турецки наскиё аз кӯдакои аллакай 5-6 сола то кӯдакои 12 сола 5 сомонӣ ана наскиву мана наски да ҳама ҷо 25 сум да иҷа 5 сум наскиёи турки оригинал бо запхакои хушрӯ доранд то омадани шумо агар запхошон нарава ҳозир запхои фасони бад дора 5 сомон бовар мекунед ба ё ай ҳами 5 сола то 12 сола 5 сомон на 5 сола 6 сола 7 сола 8 сола 9 сола 10 сола 11 12 сола то 12 сола гудакои наски 5 сомон дар мағозаи зарм сабсафедам доштад дӯстони азиз сети оби азиз медонед чи гольфиои 25 сомона 10 сомон шудаге ай фирмаи байкара дӯстони азиз дар Туркия номер 1 бисёриятон медонед баъд запхи хушрӯе дора бовар кунед бушон намерава агар 1000 борам ки бушвен беҳад хушрӯ нархи грандиозни 10 сомонӣ барои духтаракои хушрӯ 4 та ранг дора иш чи дига нархай бабичкадор амирам 10 сомона аксияра бераҳмаш дар мағозаи зарм дӯстони азиз а иш 4 ранг буда нигоҳ кунед сафед сери сиёҳ тём насим не ай бардови ана ёрам рангош ҳастай инами аксияра бераҳмаш гуфтем 10 сомон 25 сом нархи дона буд оптоиш 20 сомон буд нигоҳ кунед на 20 сомон нархи оптоиш буд оптоиш буд 10 сомон кардаган биёем бовар кунед харидорӣ кунед умуман ҳо пушаймонӣ намекашем бовар кунед духтарако баъд хелиёшам аста 30 сомон ёшам хушрӯ ям качествоаш зур будай ям турецкий фирмаи байкар футболка дорад ласино дорад двойка тройка ҳама чӣ дорад дар Туркия номер 1 качествои бор дараҷаи олӣ дӯстони азиз мағозаи зарм борои новинка бо нархҳои дастрас ва качествои олӣ аз фирмаи Dior ва дигару дигар ҳозир ман шумо дар як обши абзор кунам духтарако бинен охи и хушругӣ киртара бинед духтарако нархи грандиозни духтошон беҳади бад фасонакай бе якташа шумо да гирифтани хеле нишонтим диден варадникша чӣ хел фасонакай остинакшанам хеле аҷоибак духтагӣ необычный синфи 1 то синфи 7-8 хеле рубашко беҳад вибр бисёр доранд нигоҳ кунед хушрӯан дӯстони азиз боварӣ дорам ам хеле рубашка дар ягон ҷои бозори Корвон дидагӣ нестен неёш бо сангчадор мана бойни намучам ҳастай ира бинен остинакошон тур шанел панел будай ина бо инҷа остинбаёшон украшен дора ручная работа ира бинен чӣ хушрӯ ишам хушрӯи бадан дӯстони азиз суруға бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза мағозаи зарм дар подвал қарор дорад ҳамхе 12 дарвоза кати медонен сразу подвал дасти рост дасти чап нима то есть даст чап нима мефурӯен дасти чап мегарден мағозаи зармай мана даставка хоҳем даставкатонам мекунанд духтаро